расман муҳориба дар вазни вазнин шашум рақами рейтинг Азамат Мурзаканов бо рекорди 16 зидди Пауло Коста бо рекорди 15-4 рӯзи 11 апрел дар турнири UFC 327. Бояд қайд кард ки барои Коста ин аввалин муҳориба дар вазни вазнин мешавад. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Дӯстон, айни замон дар вазни миёнаи UFC байни чемпион Хамзат Чимаев ва ду довталаб Шон Стрикланд ва Насруддин Имамов нофаҳмоиҳо рафта истодааст ки ҳамин гуна вазни миёнаи UFC шавқовар шуда истодааст. Ҳамзат ва Шон дар Твиттер якдигарро танқиду таҳқир карда истоданд. Шаби гузашта Шон оиди Ҳамзат чунин суханҳо навишт: гурехтанро идома деҳ арусаки чеченӣ. Ман ҳисобро медонам ва ту низ ҳисобро медонӣ, навиштааст Стрикланд. Чимаев бошад ба ӯ ҷавоб дода навишт ки ба наздикӣ вомехӯрем бачаҳак. Ва дӯстон, ба назар чунин мерасад гӯё ки Ҳамзат ва Шон зидди якдигар ҷангидан мехоҳанд ва барои UFC муҳорибаи онҳо хеле шавқовар аст, чунки байни онҳо таърих ва бадбинӣ аст. Лекин Насруддин боварӣ дорад ки ӯ довталаби ҳақиқӣ аст. Ман шунидам ки ба Стрикланд муҳорибаи унвонӣ додан мехоҳанд, аммо барои ман ин чиз ягон маъно надорад. Пеш аз ғалаба дар ҷанг зидди Хернандес, Стрикланд дар ҷанг зидди Дуплеси бой дода буд. Баъди як ғалаба ба ӯ муҳорибаи унвонӣ додан мехоҳанд. Ба назари ман ин чиз ягон маъно надорад. Дар ин вазн ягон кас аз ман дида зиёдтар арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. Ман 5 ғалабаи пайдарҳам дорам. 3 маротиба рақибон аз топ 10 ва 2 маротиба дигар рақибон аз топ 5-ро шикаст додам. Дар ин вазн ягон кас ин корро кардагӣ нест. Барои ҳамин танҳо ман бояд барои камарбанд ҷангам, на ягон каси дигар. Ҳамаи мо шумо медонем ки муҳорибаи Шон зидди Ҳамзат чӣ гуна ба анҷом мерасад. Ҳатто агар ки онҳо 10 маротиба ҷанганд, як натиҷа мешавад. Чимаев ӯро меафтонад ва аллакай дар якум раундро нафасгир мекунад. Биёед фикр мекунем ки барои ҷанг зидди Чимаев ман ва Стрикланд довталабем. Тамошобинон кадом муҳорибаро дидан мехоҳанд? Якум вариант Шон Стрикланд, суханҳои калону қабеҳ, хайпи калон, лекин ҷанги суст. Ё дуюм вариант, ду ҷангоре ки якдигарро сахт эҳтиром мекунанд ба октагон баромада дар ҷанги баробар ва вазнин беҳтарини худро муайян мекунанд. Кадоми ин вариантҳо ба шумо писанд аст? Қувваозмоие ки бисёр гап мезананд ё ин ки қувваозмоие ки дар октагон шоу ташкил мекунанд, гуфтааст Имамов. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки Шон Стрикланд бо Насруддин Имамов дар октагони UFC вохӯрда буданд ки дар ҳамон муҳориба аз Стрикланд бо қарори доваро пирӯз шуда буд. Худи шумо дӯстон муҳорибаи Ҳамзатро зидди кадоме аз онҳо дидан мехостед? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. Чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев оиди рафторҳои охирони UFC фикрҳои худро баён кард. Ман фикри шахсии худро мегӯм. Ман розиам ки баъзан вақт UFC рафторҳое мекунанд ки фаҳмиданаш душвор аст. Барои чӣ ин корро карданд? Барои чӣ ин касро хориҷ карданд? Барои чӣ ба касе имконият надоданд ки барои камарбанд ҷангад? Лекин ба ин нигоҳ нокарда мо бояд қабул кунем ки UFC аллакай чандин сол мешавад ки рақами як аст. Муҳорибаҳои шавқовар мегузаронанд, пулҳои калон медиҳанд ва доимо майдонҳои пур аз мухлисон ҷамъ мекунанд. Мо бояд эҳтироми худро барои ин корҳо ба UFC расонем. Шояд мо баъзе корҳои мекардагии онҳоро мефаҳмем, лекин ман боварӣ дорам ки онҳо аз мо шумо дида хубтар мефаҳманд. Аз ҳамин хотир чандин сол онҳо рақами яканд. Ба UFC омӯхтан ва гуфтан ки бояд ин корро кунед, бояд ин гуна кунед, фикр мекунам ки агар онҳо моро гӯш кунанд ба сатҳи поён мераванд, ба монанди дигар ташкилотҳо, гуфтааст Махачев. Шумо бо суханҳои Ислам розӣ ҳастед ё не? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.